ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён 6 сар гӯспандаи очабача барои фурӯш пешниҳод кардосем. Кадомтон гӯспандаи очабача хайр боштага марамад видеоро обязательно то охириша тамошо кунед. Дар аввали видео номерои соҳибаша гуфта мегузарам. Ҳамин номерба телефон карда бемалол харидорӣ намоятон мешавад. Видео якта лайк кунтон, каналба подписация кунтон. Номерои соҳибаш +992 997 99 22 00. Такрор мекунам. +992 997 99 22 00. Адрес Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. дӯстони азиз, гӯспанда оптум фурӯхта мешавад бо нархи 4200 сомонӣ ҳар як дона гӯспанди очабача. Ино отдельно фурӯхта намешавад. Якум зой то сеюм зойшон. Бачаҳошон ҳамашам дӯстони азиз наре. Обши инҷа 12 сар дӯстони азиз. 6 та гӯспанди очабача. Бачаҳошон ҳамаш наре. Беҳтари қушқорчаҳо дӯстони азиз. Ман харидор бошта кардам. Марамас срочно занг зада харидорӣ намоед. Адрес Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров.